Салом алейкум. Душанбе даем пеши бародарда Шнапсда. Шодӣ. Салом алейкум, хуш омадӣ. Барои канали хидмат ку ягон се сухан. Чӣ кор бурдаед, чӣ проектҳои нави? Қирған чӣ хела? Вижу тебя там часто. Вай, ох, недавно пеш худат рафта будем ку. Агар до недавно. Недавно буд охи. Не, нашод Қирған хай бисёр рафта омада. Кстати, ту бугу, ту омада Душанбе, ма бояд Қирған обода, 100%. Борон чӣ хеле? Борон боз нишон шундагиам. Пешами карда. Нишон додагӣ. Чӣ кор бурдаи, братан? Ягон проекти реп даию? Проекти реп да ҳастему. Ҳамун проектҳои худат маъқул шида ҷура мегум вай кунем. Давомаш битем. Бирем як рӯз дар Норак. Чӣ хеле? Ту диди, кстати, урусҳоро дидӣ чӣ кардиян? Намераванд насваи сусу, мисол Норака дига хе падача кардиян. Ҷои безебша, масалан, пирашкира мехӯрад, туф мекунад. Хай урус да усуш. Мисол ман мегум биё амира бирем съёмка кунем. Ман Норак дар 3 сол зиндагӣ кардагим, ҷои нақша медонам, бародарои хуб дорум, масалан, биё наму кампираке ки пирашкиша мехӯранд, туф мекунад ку, мисол ам пуф мекунад. Хай вай ақл надора, қадри нона намедона, мисол биё бирем дасти ҳам кампирак, мо вақтиш дар нон хӯрдагем, намуҷа ман съёмка мекунам. Чӣ бигем, вақти синфи 10-11 тайку бачаҳо қати мераҳам синфҳо қати ҳама каса пирашкаи 20 дирам, ҳама каса падар хай нападар мекунӣ. Гуфтанем ки пеши ҳам кампирак мерем, вай аби худомша дуруст кунад, то ҳозира мисол кампирак қаду қомат қатия, қатия бачаш кор мекунад. А баъд Норака ё дуромадиян, нав ҷои қолингоша нишон додиян. Ман мегум ҳамҷа бирем, ман дига тарафша нишон тим, да мегум. Агар 100% идея тенҷ. Кас вообще не в курсе, и на ссылка, он говорит об этом проекте Low T Life будруем. Путешествие. Якым выпуск мешава 24 часа в Нуреке с шнапсом. Як шабона. Так что все будет нормально. По пути намиҷа подписчикои хидма. Я салом алейкум гуфтам. Мардума все равно ҳаста при саграгалайки гӯш мекунан репои худа. Так что нашод Қирғанам пурсиди, ягон яду чи депе кунам. Қирған хай бисёр рафтуомад дорум. Ай солҳои пеш бигем, бачаҳое ки студия ҳуй кардагиян, даъват кардагиян, хато накунам, никаш деқати буд, ол нагам брачка ки бина буга ки дайма неву ам хали вай додарайда акаш ҳамкурс буд, параллельник студия ҳуй кардаги буд, пушти хонаи бигем наму Феррари айку студия ҳамҷа буд, кӯчаи Баҳор буд, чун студияи вайо рафтагим, Шуҷо ё будан бачаҳои ҳами Қирған, Қирған реп мехондагӣ. Баъд Карим ина бародар ҳамҷа ҳаста, кӯчаи 14-ам ҳам медонам, Баҳорам медонам, хобгоҳша медонам, асад хобгоҳи чиша бигем, наи биё точнее отель меган, рози наган общежитие, меҳмонхона точнее, вот. Хай нам хеҷура рафтуомад мекунем ҳамҷа. Чӣ бад ра гуфтам, до был, ман шунавидаги ҷо омаги буди, реп да ҳама ҷо кардаги буди? О, реп дар любой ҷо буд, реп дар любой ҷо. Ба фикрам натури 2 сол гузашта. Реп дар любой ҷо кардагим. Нам ҷои ҳайкалай ку, халқа мебини ҷамъ шидагиай. О, ма Карлеони Суса ё ҳуй бо ма фристайл кардагим. Хай выпуск буд. Хай ҳамун чанд соле ки мерам ё Қирған, твоё любимое место там? Более понравился? Ҳамин ман да медони Қирғана чиш маъқулай. Ман меҳмондориш, ба худо мужикош бисёрай. Ина мисол фарқ надорад, ки мо бачаҳое ки ҳама ҷора дидем, мисол чӣ хел бугум, ҷои хушрӯшам, нақшам, ман ягон ҷора бад намегум, но ба ҳар ҳол ман дар ҳама ҷои маъқулӣ чизаш маъқулае, бачаҳое ки даъват мекунанд, основной ҳами тоҷик бачаҳои щедрыянд. Або кадомеро ки намешиносӣ, ӯ меяд қатъи шинос мешавад, ӯ даъват мекунад, меҳмондорӣ дар гап нестай. Баъд хеле бачаҳои уже бохабаранда, масалан, ин ҳами ранги Душанбе поняткашон, ранг бачаҳои нам клуб не, хеле ина аре бохабаранд, мисол халқи Қирған. Ин акай баха 84 ҳама Қирған нест, мисол ӯ вай хай высшая, короче. Париз ходок фурӯш. Хай, допустим. Оли мерем ходок вай мекунем. Концертҳо рафтагем, е бача Лоти да ду бор концерт додагем, мисол. Қирғанча, Қирғанча. Қирған зура. Ҳозир ина Бохтар чи на номаш? О, Левакан Сарбанд шида, Сарбанд, Сарбандам рафтагим, дамҷам да як клубш хати райдер ё рафтагим, я бор клуб клуб дад концерт дадаги, темоб даги, короче. Инам хепар. Шомади тайёр ша барои норака. Пока борон назада гани ма саросима мошинш дадорам, бихезам барем. Ҳамоя. Хуш омадӣ. Обод бошӣ. Жду всегда тебя в Курган-Тюбе. Авар биши. Обод бошӣ. Попытки экскурсия чай. Дождевой. Пойтахт. Кӯчаи Садриддини Айнӣ. Параш сохтумон. Так что не только Қирған, фақат сохтумон да. Аҳволи Душанбе равӣ. Ҳар як қадам стройка, здание кӯҳна, ҷепс. Парк омадиста, парк. Маркази омӯзишӣ. Баҳор алаф маълума. Рост ҳамин се рӯзае ки шудта фақат борон 25 соат. Маркази миллии патенту иттилоот. Ҳар супермаркети Пайкар, Баракат, торик медонем. Так он выглядит в дождливую погоду. Я пшакемашон бахшиш. Ай қалон кун кардем. Инам хеле бародарон. Вот такая прогулка по Душанбе. Все промыто, все чисто, без пыли. Погода в городе, в общем, пускай хоть не ас, но свежо. Буи бамаза. King Sound. Зеленый светофор. Что там, дядя, что снимаешь? Что снимаешь? Тем, кто скучает по городу, немножко дождливого Душанбе. Да, да. А ты знал, что некоторым людям дождь нравится рад? Многим, я заметил. Вот, например, я смотри. Ну все. Например, шапку. Я одамо хеле баҷо мешан ку, хеле рамедам. Хеле безаборон. Безаборон. Эй, авторский, назана бача бихонӣ. Короче, кай ки меҳмонхона меой, ин ҳами хато накунем, агар меҳмонхона Душанбе ай ба фикрам. Ана меой дуюм сеюм этаж ай ку, вид ай ис мегирӣ, шав мисол штаги баъди ужин ай ку, тамошо мекунӣ ватан ай лампочко ай ку, лампочко гирён мешаванд, лампочкои ҷа. Ози ватан ай штаги буд ва гирифтиян кӯчондиян. Мисол ма яду шав ҳаминҷа будам, вақти шав тамошо мекунӣ, ахе ватан ай нигоҳ мекунӣ, садбаргай мошино рафта омадастанд, соат 2-3 шавад. Ай наслаждение хча дора. Короче, вид ай ису бигирем. Вид и тараф. О, айн амин, амин, дуюм, сеюм, да метантон. Ну, если что, что барои вид, шав, тамошо кунӣ, чӣ хела фаровар. Советую вид, самый красивый вид. О, айн амин тараф. Ай, усы, усы боға мебинӣ. Ай, ай, ҳаст, да, чё посмотреть там. Ай, вот, ребят, знаменитые часы Садбарга. Лондонский. Лондонский, вай, Биг Бен, бедем, Биг Бен, қариб, медон қариб чӣ бугум, Биг Бон. Ролтон ба чӣ бугум? Биг Бон. Биг Бон, ана, Биг Бон буд? Биг Бон буд, да. Пинг-понга, Биг Бонга. Ина ватана мега, хом буд наздан. Ина диди ҳозир кандагӣ анҷаҷа. Пеш вай буд, золотистый цвет буд. Вали шари дар рӯшани лампочка мезанад. Биё ису мерем ҷаҷа. О, диди хато накардам, Душанбе ай, Тоҷикистониш боло да, ё. Иси сирена, если чё. А ты знал, что болои сирена да, братан, оз сирена иси да, ина ҳаст. Амҷа да бассейн ай, бародар. Там памирский ресторан. Не, боло да, тобистони, о, агар хеле хушрӯа, мисол гами сум дора, нарх дора, да, мешинӣ столчико да, очкои хеле авиаторский задагӣ, чимчиқ, пумчиқ, хеле загар, крем, крем. Ну, это, по-моему, самая старая гостиница, да, в столице? Да, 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 да. Это самая, я думаю, даже первая, походу. Да. Анами меҳмонхонаи Қирғанда камтар монандӣ дорам. Коридорҳои дарозаку, хеле шодаку, хеле камтар акс страшничо фаҳмидӣ. Шади бародарай, масад же хай чӣ шинос дива, як дме шиносад хуб. Так, все так же осталось, все зелено, все красиво. Агар бо рестораниш вай ку кухняш маҳкам аст. Яке гушна монди буд наёфтӣ. О, наёфтӣ, ин баъдаш меоем мешинам. Всё. Барыш, аки значит, да барыш. А так ҷа бу бар наёфтаги, ягон фикр накун. Там маленький водопадик вот. Водопад. Адрес у тебя. Вот такие дела. Так что Наташа не наша. Вот такие пироги. Нарх тоҷик боло дар ҷаҷа боло мерем, ё чизи Оём бро. Акан сезар дид камера, то дид оли хиёл мекунад ки мебари шаҳри бехатарӣ дамес хӯрд. Мумкин нест, фарар карди. Документ ҳисоб чизе барои ин нест. Наружный, снаружи Садбарга выглядит так в 22 году. Хотя тут пожизненно кипиш, народу много, но из-за погоды, знаете. Дядя, надо ориентир посмотреть, куда у нас. А, вай, хона рой кард, хона ориентир. Барх тоҷик. Не запомнил? Не запомнил? Что тебе дали? О, пахнет? Да, да, да. Як бафкирим женский. Так, мягкий, вкусный. Не, вай, просто обуих чама дадут, да, Максим? Не забывать мне. Вот да, ты будешь номер нашли. Ҳамиҷа расидаем. Букмекер шапака. Разбор. Рӯдаки 6. Мармарион, Мармарион. Мармарион. Так, сбоку. Ну, Маша. Бале. Афсӯс. Я не понял, мы в Душанбе или в Худжанде? Второй раби чени чья? Мырга. Ну, садри нам это. Чужой среди своих, ребята. Сухое молоко здесь, а Четкий, все, норма, все. Как раз касса. Вот, ҳамиҷа мешинед, Саховат корвонина. Наметавонам, наметавонам. Так что